оё барои имом тафсир намудани оятҳое ки дар намози таровеҳ мехонад машрӯъ аст савол яке аз ҷамоатҳои мо намози таровеҳро анҷом медиҳанд пас аз адои намози хуфтан онҳо оятҳоеро ки дар чаҳор ракати аввал хонда мешавад ба таври мухтасар тафсир мекунанд сипас чаҳор ракат намоз мехонанд сипас баъд аз он оятҳое ки дар чаҳор ракати дуввум хонда мешавад тафсир мекунанд ба ҳамин тартиб намози таровеҳро ба охир мерасонанд ин амал ба хотири фаҳмондани қуръон барои шунавандагон ва наздик кардани маънои он ба онҳо мебошад шумо оиди ин амалашон чӣ фикр доред оё ин амалашон хуб аст ё бидъат яъне аз чизҳои навпайдошуда дар шариати мо аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор агар ба розигии муқтадиёну намозгузорон бошад ҳеҷ боке надорад то ин ки бар онҳо вазнинӣ накунад поёни сухан аллоҳ субҳанаҳу ватаоло донотар аст